аз як пурсиши сарироҳӣ маълум гардид ки сокинон аз мавҷудияти маркази вирусологӣ ва хизматрасонӣ бохабаранд, аммо ба он марказ то аҳволашон бад нагардад муроҷиат намекунанд. چه برام؟ Koronavirüs raygon bulunuşa meydanda. Burada tabii korkunuz burada. Ama vahikara doğdan analiz kede sıhhat salonlar için bazı ihtiyaç çıktı. Buraya var fahmididen. Raygon bulunuşa meydanda. ташхиси коронавирус ройгон аст. дар маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суғд чанд моҳи охир маркази вирусологӣ амал мекунад. дар марказ сокинони вилояти Суғд имконият доранд ки ройгон аз ташхис гузаранд. Рустам Собиров, муовини сардор оид ба корҳои эпидемиологӣ дар маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суғд таъкид кард ки аз замони таъсисёбии марказ тамоми хизматрасонӣ ройгон ба роҳ монда шудааст. танҳо зарур аст ки сокинон ба қоиду талаботҳои махсус амал кунанд. барои гузаштан аз ташхис барои дарёфти бемории коронавирус ё COVID-19 мегӯем, бояд шаҳрвандон муроҷиат кунанд ба муассисаҳои тандурустии ҷойи зисташон. новобаста ба маркази назорати давлати санитарии эпидемиологӣ ё ки озмоишгоҳи вирусологӣ муроҷиат кардани онҳо зарурият нест, чунки мо инҷо фақат он маводҳое ки ба мо аз муассисаҳои тандурустӣ дастрас мешаванд ҳамонро мебинем. ҳар як муассисаҳои тандурустӣ шаҳру ноҳияҳо аз он ҷумла марказҳои саломатии шаҳри хуҷанд вобаста шуданд ки аз гумонбарон ё шахсони шубҳанок ё ки бемороне ки бо шакли сабук дар хона муолиҷа гирифта истодаанд, онҳоро намунаи маводи биологии онҳоро яъне молишак аз гулӯро гиранд ва ба озмоишгоҳ дастрас намоянд. то ҳатто барои бурдани намуна барои ташхис ва гирифтани натиҷаи он марказҳои саломатиро муаззаф кардаанд. то ин дам 14 000 нафар сокинони вилояти Суғд аз ташхис гузаштаанд ки аз он 6-7% натиҷаи мусбӣ мебошад. Рустам Собиров таъкид кард ки дар мавриди эҳсос кардани нишонаҳои зуком ва ё вируси COVID-19 ҳатман бояд аз ташхис гузаранд. мутахассисони маркази вирусологӣ дар як шабонарӯз то 100 нафарро аз ташхис гузаронида истодаанд ки натиҷаи таҳлил давоми 12 соат муайян карда мешавад. ҳолати ҳар як шаҳрванд дар ҳолати мушоҳида намудан дар худ ягон нишонаҳои ин беморӣ ё дигар бемориро бояд онҳо муроҷиат кунанд ба табиби оилавии худ ва онҳо аллакай бо баҳогузории ҳолати он бемор нигоҳ карда гирифтан зарур аст, зарурияти гирифтани намуна барои ташхис ҳаст ё не, онҳо муайян менамоянд. инчунин инҷо бояд қайд кард ки ташхис пурра ройгон буда фақат хеле ки гуфтем бояд онро кормандони тиб аз муассисаҳои ҷойи зисташон ба мо дастрас намоянд. ҳафтаи гузашта дар нишасти матбуотии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди фаъолияти маркази вирусологӣ суол гузорӣ шуд. масъулони ин ниҳод таъкид намуданд ки ташхиси коронавирус ройгон аст ва дар мавриди риоя нагардидан чораҷӯӣ карда мешавад. اصلا این تشخیص همش بهبود است، رایگان است. مثلا این چند برو قید کرده است. حالاتایی که شما گفتید که شهروندان مبلغ پولی متخصص طلب میکنند، ما در نه همون وای متخصص شهروندان طلب میکنند، ما در دیگر نشست‌های مطبوعاتی همین رو تاکید میکنیم که در چه حالات میتونن با ما مراجعه مدام که شهروند مراجعه نمیکنند رسما همین حالت با ما اثبات نمیکنند، ما در اون چاره اندیشی کردن نمیتونیم. لیکن از روی قانون از روی تابوت همه این نمودی تشخیصی که با کووید 19 وابستگی دارد رایگان از همون بیماران و مراجعت کنندگان گرفته میشه. барои таъмини бехатарӣ ва паҳн нагаштани вируси COVID-19 ҳар нафар бояд саҳмгузор бошад. пеш аз ҳама дар вақти пайдо шудани нишонаҳои беморӣ фаврӣ аз ташхис гузашта то муайян шудани натиҷаи он аз муносибат ва гаштугузор дар мавзеъҳои ҷамъиятӣ худдорӣ кунанд. намуна молишак аз гулӯро дар ҳолати гулӯшнагии саҳрӣ гиранд беҳтар аст. дар ҳолати ягон чиз масалан таомул кардан нохост мехӯранд ки наметавонанд ки хел қоидаҳо ҳаст. дар ин ҳолат баъд аз 2 соати истеъмоли таом барои таҳлил намуна гирифтан мумкин аст. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.